тамошобинони азиз, Корвон Сити даем нигоҳ кунед. Бинои Корвон Сити назди тоҷи Зарин нигоҳ кунед. ҳозир магазини вай рафтаистем. Курпаву курпачаҳои арзон, сандуқҳои фасон, комплектҳои беҳтарин. Магазини Бобо. Марҳамат, тамошо кунед, бинед, ба осонӣ пайдош мекунед. чизе ки гирифтаниен бо нархи дастрас бовар кунед. ҳам прокати сабатҳои арзон доранд, ҳам курпаву курпачаҳои хушрӯ доранд арзон, ҳам сандуқҳои фасон доранд. Марҳамат, рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Бинависен, бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунед. Ина дидена, назди тоҷи Зарин даян тамошобино. Диден, назди тоҷи Зарин подвали анамин бинои Корвон Сити. диден чихе магазино калонай, интихоб бисёрай. Инамино ҳамаш курпаву курпачаҳои фасон новинкаҳоянд. Аз 1000 сомон сар мешава нархи комплекти курпача дар магазини Бобо. Марҳамат, маълумоти бештара аз хичон пайдо кунед. тамошобинони азиз, комплектҳои 1000 сомона гуфта мо навор гирифтем аз мағозаи Бобо. Шумо пурсидем ки 1000 сомонаш чӣ хелай? Ина марҳамат кушода нишон додастем. Инҷода ҳам сатинаш ҳастай, ҳам велюрш ҳаста. 1000 сомонай 4 курпачаву 4 болиш дорад. тамошобино ва ёшон 250 270 на? 280 ана сатин 280 ана комплекти велюр бошад 250 4 курпачаву 4 болишт. марҳамат, пахтош хушрӯ андохтагай 1000 сомон. ина пахтадор 1000 сомон. ина бо чанда? ана инамудо бо 2300 сомон. комплекти ай ҳама қимат чанд сомон шумода? 3800 то 4000 дорем. ай 1000 сомон то 4000 ра шумо метонед анамхе комплектҳои фасони курпача аз ҷои Бобо харидорӣ кунед. бозори Корвон, тарафи пажарка, бинои Корвон Сити тамошобино. ина бинои Корвон Сити биёед, назди тоҷи Зарин даян подвала. ина мудора бинено хич хушра. И чанд пулай? ина комплектш 2500. ино аллакай ҳамаш 3 метраян тамошобино. нигоҳ кунед духча чихе хушрӯ, пахтадор, болиштошон кати ҳама тарафа қоидавӣ. касе омада наметонам бинависен. ина болиштошона бинен чихе хушрӯ духтагай. омада наметонед нависен, дарава как доставкатон мекунанд. хушрӯгиёра бинено хи модело ҳамаш ҳастай. бо шумо да кадом намуди курпача, кадом намуди материал маххултон боша интихоб кунед. ино под заказам тайёр мекунанд. ишқа хушрӯи чанд пулай? 2300 сомон. тамошобино диден 2300 сомон комплект. ина дига цвечая? ина серишам ҳастай. 3 метр ровно. 3 метр пахтош чанд килоян ёра? 8 кило пахта. диден духтаро. марҳамат, ина қисма биненда глоира бинен чихе бисёр айҷада. чихеле гуфтум бо агар ягон нусхаи хушрӯ махқултон шуда боша сурача партоен, ино ҳаму кати тайёртон карда доставкатон мекунанд. ира бинен ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ. ҳозир бо як-ду модели дигарам нишонтон метим. ҳатман тамошо кунед. боварӣ дорум ки махқултон меша. ина чанд сомон? 3800. 3800 сомон. 3 метр 9 кило пахта 4 болиш, 2 лула болиш. диден бо қоидави будай тамошобино. марҳамат. ана баъд ира бинен. болиштой вай бо шамилак дурак бидя. ино чанд сомон комплект? 2300. ина 2300. иам хушрӯ. духтаро нигоҳ кунед чихе фасон. хулоса ина биёен бо нархҳои дастрас аз анамин мағозаи Бобо курпа харидорӣ кунед. курпача, курпа комплект чизе ки боша метонед ки бо нархи дастрас харидорӣ кунед. мана духтагӣ тайёр шумода доставка мекунанд, агар ки хитон омада натонед. бисёри бад хоҳиш кардем ки курпаора нархоша гап занед. марҳамат, духтагӣ тайёр ҳамроҳи пахтош. ина марҳамат, киндалои фасони арӯсӣ чанд пулай? 350 сомон 6 кило пахта. ина 350 сомон 6 кило пахта дора. ҳозир бахмалошам аст, дигарошам аст, нишон метем. и киндалош чандай? иам 350 сомон. нигоҳ кунед калони хушрӯванд. марҳамат, тамошобино. ина чанд намудуш ҳастай? 2.5 ба 1 ҳаста? мана 6 килои пахта доштиян. ина бахмали тоза Самарқанд. тамошобино дар кортон бошад. марҳамат, духча бинен хушрӯ 400 сомон. бозори Корвон, бинои Корвон Сити назди тоҷи Зарин подвал. тамошобино магазини Бобо гӯен нишонтон метиҳанд. ана иҷада ҳастай? ина ё дастдӯзан. ё чанд пула? 400 сомон.
450 сомон. пахташ кати 450 сомон. Ина нигоҳ кунед. нигоҳ кунед чӣ хушрӯ пахташ кати 450 сомонай барандоз. яъне ки бараш паҳми хушрӯвай беҳад фасон. бепахта чанд сомон? 330 сомон. бепахта 330 сомон. ина дар кортон бошад. тамошобинони азиз марамат муроҷиат кунед. дар равакак доставкатон мекунанд. хоҳен пахташ кати духта тайёр карда равонтон мекунанд. хоҳен ина биёен интихоб кунед. ҳамиҷа бепахта тайёра гирен барен. марамат. тамошобинони азиз як нуқтаи савдоро ма шумода тавсия метим ира бинен. ҳамқа сандуқҳои хушрӯи эксклюзив дорам. бовар кунед аҷоибот хушрӯваи ҳар ҷода ин намудора ёфта наметонен. ина марамад агар омаданӣ бошен биёен бозори Корвон, бинои Корвон Сити, якум ошёна назди Тоҷи Зарин подвал. назди Тоҷи Зарин магазини Бобогӯя нишонтон метиҳад. нигоҳ кунед чихе сандуқҳои хушрӯ, ҳам мебел нишастай, ҳам корои дастӣ шастай, ҳама намуду шастай. нархошон ана вай майдо аз 350 сомон сар мешава то 3000 сомонара сандуқ ҳастай. як бора гиёра бинен чихе хушрӯан. ҳамаи амино кори дастиян. тамошобино сангчадоран. баъд нигоҳ куненда ҳамаш ранги зардӯзи анамхе дастдӯз кардаган. ҳамқа хушрӯайра бинен. анами 3000-аш ҳаминоя на? ҳанамино 3000-а. нигоҳ кунед калони хушрӯ расветкош ҳасти сафедоям ҳам хелан. ина сафедошам ҳастай. ира бинен чихе фасонакан бақувват гарантияш кати марамад агар дар кортон боша намхе сандуқҳои фасони эксклюзив пас метавонед анами нуқтаи савдо биёен. лекин агар омада натонед марамад нависен рақамашон ҳаст дар рӯи экран. нависен доставкатон мекунен. мекунанд ира бинен сангчоша муҳроша ира бинен чихе хушрӯ ҳамаи ҳами кори дастияй. баъданам мебелниёшонам аҳмиясенда чихе хушрӯвай. ёд чанд сомон? 700 сомон. ира бинен хушрӯ дар ҳақиқат ҳам моделҳои новинкаи эксклюзив беҳад фасон. ҳатман биёен. агар наворда хушрӯ надида бошен марамад метавонед муроҷиат кунед. суратошам мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. дар равакак доставкатон мекунанд. духтарако склади анами намуд прокат мегиранд. нами намуд комплектора сабадора ҳаминҷо омадагим духтаро бовар кунедам қа хушрӯ ира бинен. ҳама намуди сабатоям ҳастай, шишагӣ комплектоям ҳастай. ҳама чӣ дора нархошон арзонай. нигоҳ кунед 6та комплект турдор ҳамия 6тагаш тур ленташ чанд сом? 200 сомон бе доставка, 250 сомон доставкаш. ина 200 сомон 6тагаш туру ленташ кати 250 сомон доставкаш кати. чанд рӯз прокат метиҳанд? панҷшанбе то душанбе. диден 4 рӯз қариб прокат да меистад астонда. марҳамат 250 сомон доставкаш кати 6та дора тури ленташ қоидави. баъд тамошобинон нигоҳ кунед. ана ин намуд шишагиёра бисёр мепурсанд. нигоҳ кунед касе ки аз 10та боло прокат мегирад аз шишагиё доставка беплай. дона агар гирем прокаташ 50 сомона. ина прокаташ 50 сомони фақат манекендору 60 сомоная. дига ҳамаш барои торту барои ову барои либоса кадомша мегирен 50 сомон донашай прокаташ. иям ҳами чанд рӯз да дастон меиста. рӯзи панҷшанбе то рӯзи душанбе дастонда меиста. доставка 50 сомонай. агар ки мисол 3-4та бигирен доставкашон 50 сомонай. лекин агар аз 10та зиёд гирен доставка бепулай. бозори Корвон бо мебиёре нахтон бо меовардиан диден. бозори Корвон тарафи бинои Корвон Сити тамошобино рӯбарӯи 8 дарвоза меша назди Тоҷи Зарин даян подвалда магазини Бобогӯя нишон метиҳанд. рақамашон аст дар рӯи экран. марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунед.